ассалому алайкум апаву хоҳарон, духтаракони нозанин, донишҷӯи духтарон. Ман Гулсара, директори ширкати Фаберлик, тамоми занҳои фаъолро, ки дар ҷустуҷӯи кор ҳастанд ва ё нафароне ки кор мекунанд ва боз даромади хуби иловагӣ ба даст овардан мехоҳанд, ҳамаи шуморо ба гурӯҳи калони худам даъват мекунам. Кор дар Фаберлик ягон мушкилӣ надорад. Аз хона нишаста метавонед кори худро пеш бубаред. Кор онлайн аст ва вақти мувофиқро танҳо худи шумо интихоб мекунед. Барои кор кардан ба шумо маълумоти олӣ доштан зарур нест. Диплом талаб намекунем. Донистани забонҳо лозим намеояд. Ягона чизе ки ба шумо лозим аст, ин телефони ба интернет пайваст буда мебошад. Боқӣ ҳамаашро барои шумо меомӯзонем. Регистратсия кардан, омӯзиш ҳамааш бепул аст. молу маҳсулотҳое ки шумо рӯи экранҳои худ мебинед, ҳамааш маҳсулотҳои Фаберликанд ва сифати баланду нархи бениҳоят дастрас доранд. Инчунин духтарҳо молу маҳсулотҳо сертификати ҳалол доранд ва тамоми стандартҳо ва назоратҳоро гузаштаанд ва ба пӯсту рӯи мо ва саломатии мо фоидаи калон доранд. Занҳои азиз, бо Фаберлик орзуҳои худро амалӣ созед. Ман аллакай фоидаи кори компанияи Фаберликро дидам. Рақамҳои рӯи экран рақамҳои худи ман ҳастанд. Занг занед, ҳамаи корро ба шумо меомӯзонам. боқӣ саломат бошед, дар паноҳи Худои меҳрубон бошед. бонувони азиз, ба шумо Гулсара, директори Фаберликай ба шумо пешкаш мекунам, дар группаи онҳо даъват мекунам кор кунед. Беҳтарин наставнике ҳаст ки муомилаи нағз дора, ҳамроҳи шумо кор мекунад, дар группаш даъват кардиста шумора. фарқ надора одамое ки ягонҷоам кор мекунанд, одамои хонашинай, фарқ надора кадоми набоша, вақт дошта бошен, ҳавасу шавқ дошта бошен, кор кардан метонен. биёем бо ҳамроҳи Гулсара кор кунем. беҳтарин корай, ягон ҷой дурӯғ надора. иншоалло шуморам ҳамаи орзуотна амалӣ мекунед. раҳмати калон. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои меҳрубони ма, хуш омадем ба канали ма. имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани пирожни причуда тайёр мекунам. пешвақт торчам тайёр кардагиам, 1 сол пеш буд. мехоҳам ки боз причудаи ҳами пирожниша тайёр кунам ва шурӯъ менамоем. 2 пиёла орд гирифтам ҳозирашда, барое ки бо камтар ҳамроҳ мекунем. ва 300 грамм маргарин, ҳатман шедрайлета боша дӯстони азиз, 72%аш ки равғаннокиш бояд бисёр боша. ва ним пиёла шир, 1 пачка разрыхлитель. мо мегирем разрыхлителя бо ҳамроҳи орд омехта мекунем. баъд меандозем 300 грамм маргарин. агар маслаи сливични ам боша бо хубай, беҳад ҳамихали чизҳои резонакда бояд мо маргаринои фоизои баланда истифода барем. ба ҳам як таъмуш дигар меша, ҳам як вақти мепаза запх меган бӯи хушрӯ дора. барое ки маскаи камрӯған ҳастаи 60% ва ё намешаванд. шумо ҳаракат кунед аз биғарзи дигарош фақат шедрайлетара истифода барен. барои ҳами зволоҳои резонак беҳад нағзай. анами хел хамира мешӯрем. ним пиёла шир, қади шир дар ҳарорати хона, на хунуки бад, на гарми бад, ҳами ҳарорати хона истодагӣ боша. ана акнун баъд боз 1 пиёлаи дига ҳамроҳ мекунем орд, 1 пиёла камтари дигар, пури бад небуд. ҳами бо чашм нигоҳ карда ордро ҳамроҳ мекунем. анами хел зволамон чӣ хел мебӯяд, на сахти бад, на сусти бад, миё на, аз даст ҷудо меша худаш. ҳамаш вақти шӯридан мегирем, оста ҷудо мешавад. намехе дӯстони азиз, бо мо бошен. дар ҳарорати 200 градус мепазем, барое ки тунукай тезда мепаза. ба 3 зволача тақсим мекунем. шумо бинен, агар ки духовкатон калон боша, мераса хушрӯ. агар духовкае ки боз майдатар боша, 4таш кунед. ма дар пушти лист мепазам духтаро, барое ки дар пушти лист резонакай беҳад корш осонай, тез мегирем. вақти бардоштан намешикана. баъд шиканам ҳеҷ гап надора, боз крем қатӣ мечаспонем. барое ки беҳад резонак мешава, камтар гирифтанаш мушкил меша агар дар даруни лист пазем.
дар ҳарорати 200 пухта мегирем. Ози ман ду лискати тайёр кардистам. Тунук мекунам, вайш пух иша мегирем, бо камтар вайш шир гарм шуд, баъд сеюмгиша мемонам. Тез тез амха пухта мегирем. осона, ягон ҷои мушкилӣ надора. Не як муш пухт. Инам хе кремша тайёр мекунем. Ҳар се коржа пухтем. Як қути сугушони молоко, як қути варёни молоко. Барои чӣ варёнкаи ма беҳатныкай, ям хали ҳозира сортои нав буромадай, чанд бор шуд последний время мехарам. Амхе тыныкакай бе миксер бе чӣ бинен аралаш мешава. Пеш дигар буд, варёнкаҳо сахти хушрӯ буд. Ҳозира чанд бор шуд ки мегирам, оқа сахт нестай, мулоимакай. Хайда и причуда ҳеҷ гап надора, мешава, барое ки боло ба боло мечинем, ҳамин хел мулоим ҳам боша, ҳеҷ гап надора. Намхе дахтаро тайёр кунен. Беҳад болаззатай. Бо дар ҳами сардиҳо мефорад ки бо чойи ҷӯш ҳамин хел шириниҳо баъди хӯрок истеъмол кунем. Раҳмат ба он нафароне ки комментариҳои хуб навистен. Ҳазор раҳмат апаҷону хоҳарҳои азиз. Беҳад суханҳои нағз баҳри ма дуо карден. Худованд ба ҳами шумо ҳам ҳами дуоҳоро насиб гардонад. Нияти нек ки нисбати мо карден, худованд ба шумо ҳам хеле нияти нек насиб гардонад. худованд шумо ба ҳама орзуотон бирасонава. Бефарзандора соҳиби фарзанду мушкилдорора мушкилошона осон гардона. ҳамаи моро зиёрати хонаи Каъбара насиб гардона. орзуи ҳамишагии моай. иншоаллоҳ аллоҳи меҳрубон дуоҳои моро бенасиб намегардонад. ҳамеша дуоҳои моро иҷобат мекунад. барои ҳамон нисбати якдигар фақат дуоҳои нек талаб кунем. дӯстони азиз, анами хел кремша бинед. Ман бисёр андохтам барое ки мулоимаки хушрӯ биёяд. И хел мулоими бад намеша, ҳисоби ки песочнияй мобайн мулоимиш мешава. лекин беҳад бомаззаи чанд рӯза меиста, ҳечӣ намешава. Як маърака ва як ҳамин хелам боша, беҳад ширинӣ бо лаззате ки вайроншавӣ надорад. баъд дӯстони азиз, ӯ сол тайёр карда будам, торча тайёр кардам. хали гирда карда будам. 6 қабат карда будам торча. чанд қабат буд. анаи пирожниша метонистам ҳам хали кунам, бо хостам 4 кунҷа шава барои ягон дастархони идонай, ягон туёна хушрӯакак 4 кунҷа бурида дар дастархон бимонад. барои ҳамин хостам ин намуча нишон диҳам. беҳад болаззат меояд, болошда чормағз пошидам. агар ки шаб тайёр кунен, пагоҳ саҳар қати мебуренша, беҳад мулоимаки хушрӯ мебиёяд. сразу бубурен, шикастанаш мумкинай. инами баъди 2 соат истодан ма буридам духтаро. 2 соатам хай ҳам капитатсия карда без шикастан хушрӯ бурида тонистам. бояд монем то саҳара беста. хостам ки бубурам нишон диҳам. инами хел 3 кунҷа буридам. и як намуд бо ороиши хушрӯ мешава 3 кунҷа. анами хел осонакай буриданшам. инами хел дар коғазои ороишӣ мемонен. ҳастаи коғазои барои кекспазӣ. анамун намуд анами хали беҳад хушрӯай барои як маърака ва тӯй дар дастархон мегирен. кремош нарехта, ҳар як кас ба чени худаш мегира мехӯра. 3 қабатшам хушрӯай барои як тӯи маърака. 3 қабаташ басай. намхе беҳад бо лаззат мешава. дӯстони азиз, иҷода ман як намуд чӣ тайёр кардистам, пирашки.
пирашкиҳое ки даври ҷавониёда мехӯрдем, анаму хел ман чанд бор шуд тайёр мекунам. Я бисёр вақт мешавад ки ман нишон додан наметавонам, барое ки саросимаҳо ҳозир хостам ки барои шумо тайёр кунам. пирашкиҳое ки пеш дар бозорҳо мефурӯхтанд, ҳозирам ҳастанд. ҳозир камтара хиёлам, пеш бисёр мефурӯхтанд ва дар мактаб мехӯрдем. анаму намуд пирашкие об, намак, дрож, каме шакар ва орд. тамом, ягон чизи зиёдӣ дигар намеравад. баъди хамира шӯридан як қошиқ равған дар даруни болои звола мерезем ки то ки рӯғанӣ шава, барои расиданаш, гирифтанаш осон мешавад. намехоҳед дӯстони азиз, тарзи шӯриданаш оддияй, ҳамчун ранги хамири нон мешӯрем ва на он қадар сахт. бози ман нишон медиҳам, мулоимиш мулоимак бояд бошад. барое ки мулоим боша, ҳамохе ами зволаи пирашкӣ ҳамохе мулоимак мебояд. агар ки зволамонамо сахт ранги нон бори сахттар бигирем, ноне ки камтар равған меандозем сахттар мегирем, ӯ хел гирем, пирашки қолабош рости хушрӯ мебояд. қолаб ҳамаш яхел мебояд, лекин камтар хамириш ғалзтар мебояд. шумо ҳамира дар назар гирем ки вақти хамириш сустар боша, ҳамоқа ково ки мулоими хушрӯ мебояд, сабук хур мешавад. вақте ки сахт боша, сахт мебояд. беҳад роли якума боз мекунад тарзи шӯридани хамир. равған карда хел рост мекунем. ҳамагӣ қариб ним литр об буд, 400 чанд грамм буд об, як қошиқча дрож, як қошиқча шакар ва намак, орд. ҳай намакша медонен камтар шӯрак биёяд. ана иҷода картошкаро ҷӯшондам дӯстони азиз. камтар намаку бо таби дилнамаку ва мурчи сурху мурчи сиёҳ ҳамроҳ кардам. тамом. як хел вақт мешуд зелен камтар ҳамроҳ мекардам, фақат укроп, танҳо укроп. лекин идаф накардам укроп, барое ки шавҳарамда маҳқул нест укропдор. хостам анами чизе ки маҳқулашон бо ҳамо тайёр кунам. анам хел зволоомна камтар калонтара гирифтам дӯстони азиз. барои чиз имрӯз рӯзи якшанбе буд, беҳад кором бисёр. ҳам пирожни пухтам, ҳам хамири нон доштам. нон пухтестам, ҳозир вақти пирашкӣ карданда бо нон пухтестам. ҳам хӯрок тайёр дорам барои бегоҳӣ, ҳам хӯрок тайёр дорам. чанд намуд кор кардестам. гуфтам камтар калон кунам, тезтарак шава. барои плитаи камтар вақти одам бисёртар мерава, хостам тез тайёр кунам. камтар ҳамо размершона калон гирифтам ва баъзеша майда ҳам гирифтам, барои нишонтие ки калон аз майда чанд қа фарқ мекунанд. агар шумо ба ҳазиртар бошен, шумо майдатар гирен. ана иҷа бинен, вақте ки мемонем, аввал зволачомна мемонем рӯ мегира, баъд зволачаҳоро мепечонем, боз мемонем бо рӯ мегира. бо камтар ки хали ба дастмон тунук мекунем, бо мемонем як 5-10 минути дигар рӯ мегира. ҳарчанде ки бисёр рӯ гирифт, ҳамин хел ково ки мулоимаки хушрӯ мебояд, дамдамак мебояд. бинен ҳамашам хали дамдамаки хушрӯ омадагиай. ва мешиканам, ҳозир бо нишон метим бинен дарунаш чанд хамир дорад. умуман хамириш маълум нестай, ҳамин хел сабук хури хушрӯай. бо ҳамроҳи зерабой ё хали соус тайёр мекунен. ба дигар видеомда кардагӣ будам, ай ҳамун соус ози саросима будам, натонистам. баъд дертаракш тайёр кардам, дигар сёмкам накардам. рости гап саросима соус аз томат тайёр мекунен, чеснок, камтар укроп ва мурчу зира мурчи ва мурчи сурху мурчи сиёҳ ҳамроҳ мекунем. зира не. дар даҳану мурчи зира шиштай омӯхта. намиқа чиз меандозем, чеснок ҳатман меандозем дар соусаш, беҳад болаззат мешава, агар ки зверабой надошта бошен салат. ин ҳами хел омадан духтаро, не калонтарош.
калонтарош инам хел сер картошка, сер ҳами начинка омадагӣ. ба ҳамин навори худро ба охир мерасонам. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад то навораҳои оянда.